қаблан агентии обу ҳавошиносии кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон хабар нашр карда буд ки 22 январи соли 2026 дар як қатор минтақаҳои ҷумҳурӣ бадшавии вазъи ҳаво дар назар дошта шудааст. Аз субҳи 22 январ дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе боришоти барф оғоз гашт ва то ҳол идома дорад. Тибқи маълумоти расмӣ, дар шаҳри Душанбе, атрофи он ва аксар ноҳияҳои ҷумҳурӣ боришоти барф идома дорад. Кормандони раёсати истифодабарии роҳҳои 4 ноҳияи шаҳри Душанбе аз субҳи барвақт баҳри бехатарии ҳаракати нақлиёт дар шаҳр тамоми чораҳоро андешида техникаву механизмҳои худро сафар бар карданд. Бинобар иттилои масъулини раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияи Шоҳмансур, зиёда аз 40 нақлиёт баҳри тоза кардани барф ва аксар кормандон баҳри тоза кардани пиёдагардон сафар баргардиданд. айни замон раёсат тамоми техникое ки барои мавсими тираҳмо зимистон омода намуда буд, ҳама дар ҳолати корӣ мебошанд. аз он ҷумла 21 адад технико барои руфтани барф ва 9 адад мошино барои пошидани қумпош ҳам мақсад барф меронанд, ҳам қум мепошанд ва дигар мошино механизмҳое ки дар барои омодагӣ ба зимистони 2026 омода намудаванд, ҳама дар ҳолати корӣ ҳастанд. айни замон тамоми техникаҳо дар кӯчаҳо ва хиёбонҳои ноҳия сафарбар карданд. айни замон таъмин намудани роҳу роҳраҳоҳо барои ҳаракати бемамонияти нақлиёти мусофиркаш, инчунин тамоми нақлиётҳое ки дар ҳудуди ноҳияи Шоҳмансур гаштугузор мекунанд, раёсат аз субҳи содиқ аз соати 5 саҳар ки боришоти барф ба қайд гирифта шуд. тамоми роҳу роҳраҳо аллакай бо маводҳои зидди лағжиш, яъне намаки техникӣ аллакай мақсад пошида шуд, бехатар гардонида шуд. айни замон дар маҳаллаи болошаҳр ва инчунин дигар самтҳое ки дар тавозуни раёсати истифода барои ношомоз қарор доранд, аллакай бо намаки техникӣ роҳҳоро мақсад барои таъмин намудани ҳаракати нақлиёт омода намуда истодаанд. масъулини раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияи Исмоили Сомонӣ низ субҳи барвақт баҳри ҳаракати бемамонияти нақлиёт ва тоза кардани кӯчаву хиёбонҳо аз барф сафарбар шуданд. имрӯз шаҳри Душанбе новобаста аз чӣ гунагии вазъи обу ҳаво барои ҳаракати мунтазами нақлиёт тамоми иқтидорро дорад. техникаҳои наву замонавӣ кӯчаҳоро сари вақт аз барф тоза карда истодаанд. раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияи Исмоили ба мавсими тирамоҳ зимистони солҳои 2025 ва 2026 омодагӣ ҳамоҷониба дида тибқи нақша чорабиниҳо имрӯз чӣ хеле шумо мебинед дар ҳудуди роҳҳои ҳудуди ноҳияи Исмоили Сомонӣ техникаҳо 38 адад техникаҳои роҳтозакунӣ аз ҷумла бобелҳо таъмин шудааст ва маводҳои зидди лағжиша пошида ҳастанд дар роҳҳо барои мунтазам нигоҳ доштани тоза аз барф тоза нигоҳ доштани роҳҳои ҳудуди ноҳияи Исмоили Сомонӣ шабонарӯзӣ корбарӣ намуда истодаем дар ҳудуди ноҳияи Исмоили Сомонӣ. дар муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои ноҳияи синои пойтахт низ кормандон баҳри тоза кардани кӯчаву хиёбонҳо сафарбар шуданд. техникаву механизмҳо низ ба навбат ба кӯчаҳо баромада барфҳоро тоза карда истоданд. ҳаво ки аз 3 то 8 дараҷа сард ҳаст, масъулин барои ях накардани роҳҳо барфро дар қисмати аввали рӯз тоза карданд. айни замон муассисаи давлатии истифодабарии роҳҳои ноҳияи Сино баҳри таъмин намудани ҳаракати бемамонияти нақлиётҳо дар ҳудуди ноҳия техникаву механизмҳои худро сафарбар намуда баҳри тозаву озода нигоҳ доштани роҳҳои нақлиётгарди ҳудуди ноҳия кӯшиш намуда истодааст. чӣ хеле ки ба мо шумо маълум аст, имрӯз дар санаи 22 январи соли 2026 ки тақрибан соати 6 субҳ якбора боришоти шадиди барф ба назар мерасад, мо маъмурияти муассисаи давлатии истифодабарии роҳҳои ноҳияи синои шаҳри Душанбе дар якҷоягӣ бо аҳли кормандон ва нигаҳдории роҳҳо саривақт баромада ва корҳои бартарафкунӣ ва тозагии роҳҳоро баро монда айни замон кӯшиш намуда истодаем ки дар ҳудуди ноҳия ягон мушкилии ҷиддӣ пеш наояд. дар ноҳияи Фирдавсӣ низ тамоми техникаҳо баҳри тоза кардани кӯчаву хиёбонҳо сафарбар шудааст. бинобар иттилои масъулин, онҳо баҳри хуб гузарондани мавсими тирамоҳу зимистони имсола пурра омоданд. захираҳои маводи зидди лағжиш сӯзишворӣ кифоягӣ мекунад ки дар ин самт кор ба осонӣ пеш равад. дар баробари ин барои кормандоне ки шабонарӯзӣ навбатдорӣ мекунанд дар ошхона шароити хуб фароҳам оварда шудааст ва кормандон бо хӯроки гарм таъмин карда шуданд. ҷиҳати дар сатҳи зарурӣ ва сарбаландона сипарӣ намудани мавсими зимистони солҳои 2025 ва 26 раёсат ҳамаи
корҳои заруриро яъне тибқи нақшаи тасдиқшуда иҷро намудааст. аз он ҷумла захира намудани маводи зидди лағжиш, хоб маводи сӯзишворӣ, равғанҳои молиданӣ ва инчунин омода намудани техника ва механизмҳои зарурӣ ба миқдори 30 адад. хоб бориши барфе ки дар санаи 22 январи соли 2026 ба амал омад, раёсат ҳамаҷониба омода буд ва корҳои омодагиро ба роҳ монда буд ва ҳамчунин ташкил намудани навбатдории шабонарӯзӣ ва барои бартараф намудани барфҳо аз роҳҳои мошингард, аз пиёдагардон, аз истгоҳҳои нақлиётӣ аз тарафи раёсат кормандон ва техникаҳои зарурӣ сафарбар гардид ки корҳо айни ҳол мунтазам дар ҷараён мебошад ва сарбаландона боварӣ дорем ки аз уҳдаи руфтани барфҳо, тоза намудани барфҳо, сабук намудани дарахтон аз барфҳо мебароем. ҳамасола қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баҳри омодагӣ ба мавсими сармо ба имзо мерасад ва масъулини вазорату идораҳо, муассисаву корхонаҳо вазифадор мегарданд ки ба мавсими сармо омодагии ҷиддӣ бубинанд. аз мушоҳидаҳои имрӯзаи мо бармеояд ки мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ба мавсими сармо омодагии хуб диданд ва техникаву механизмҳо барои пасисар кардани ин мавсим омода шудааст. дар баробари ин масъулин ба ронандагону пиёдагардон тавсия медиҳанд ки дар ин шабу рӯзҳои барф дар роҳу кӯчаҳо эҳтиёткор бошанд.